الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. اولا همه شما برادرای عزیز، پدرای مهربان، به این روز بندگی خدا شما را تبریک و تهنیت میگویم و همه شما خوش آمدید. یک جایه با شما اولا یک دعای میکنیم و بعدا به صحبت مان البته آغاز میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. پروردگارا، ما از تو و تمام این بندگانی که در خانه تو نشسته‌اند محبت تو را طلب داریم و خدایا محبت آن بندگانی که محبت تو را در دل دارند و محبت تمام آن اعمالی که سبب نزدیک شدن درگاه تو می‌گردد، خدایا از تو طلب داریم. اللهم اجعل حبك احب الینا من نفسنا و اهلنا و اولادنا. خدایا محبت خودت را به سوی ما محبوب تر بگردان از جانهامون دیده، از مالهامون دیده، از اهل اولادمون دیده. خدای مهربان، این بندگانی که امروز برای عبادت تو حاضر شدن، مرادها دارند، مطلوبها دارند، خدایا برآورده بگردانی. گذشتگان این جمعیت ما را خدایا رحمت و مغفرت بگردانی. اهل این جمعیت خدایا عمر دراز و تنی صحت، بیماری هاشون خدایا شفای کامل، شفای عاجل. مسافرهای این جمعیت خدایا سفرهای بابرار و بی خطر نصیب بگردانی. اللهم اعنا على ذکرک و شکرک و حسن عبادتک برحمتک یا ارحم الراحمین. جمعه پیشین سوال و جواب داشتیم که یک برادر از ما قریب 4 مراتبه هست که دعوت کردن که تفسیری یا ترجمه سوره فیل و سوره مسد را ما ترجمه کنیم، تحلیل کنیم. البته جمعه پیشین سوره فیل را با طریق یک مختصری برای شما تحلیل کردیم و امروز باشد دویم تکلیفی که اون برادر ما کردن این ترجمه سوره مسد است که میخواهم اینم با یک وقتی مختصری به شما تحلیل میکنیم. بعدا انشاءالله با این سوالهایی که الحال نزد ماست جواب میگردانیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. تبت یدا ابی لهب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظیم. این آیات در پاره سیومی از قرآن واقع است که عبارت از 5 آیت است، مثل سوره فیل، و با جمع مفسرای قرآن در مکه مکرمه در اول تبلیغ پیغمبر خدا نازل شدند. این سوره را مفسرا سبب نزول شه، سبب فرامدن شه با پیغمبر چنین حکایت میکنند که وقتی که خداوند با پیغمبرش امر کرد، چه امر کرد؟ و انذر عشیرتک الاقربین، محمد صلی الله علیه و سلم، ساعت دعوت سر شد، از جای خود خیز، بالای کوی صفا برا. اولین دعوتی که مردم به سوی خدا میکنی از خویش و تبارت سر کن. به خویش تبار فرمان بده که بس بت پرستی، بس، به خدای یگانه رجوع کنند. پیغمبر ما و شما که اطاعت کننده بودند بالای کوی صفا برآمدند، با آواز بلند فریاد زدند: ای بنی فهد، ای بنی هاشم، ای بنی عبدالمطلب، ای بنی عدی. اینا اولادهایی بودند که در اطراف پیغمبر خدا اولادهای پیغمبر بودند. اینها را فریاد زد. همه اینها میگن نزد همون کوی صفا حاضر شدند. پیغمبر خدا گفت: اگر من بر شما خبر دهم که در پس کوی صفا یک لشکر دشمن آماده هجوم بر همین ملک ما دارد، باور میکنی؟ گفتم بله ای محمد، ما از تو باور داریم، زیرا لقب تو محمد الامین است، تو باری هم دروغ نگفته ای، سخن تو هم حقیقتی دارد. گفتند امروز من بر شما از عذاب سخت خدا خبر میدهم که خداوند بر من سپارش داد تا که از ترس او، از عذاب او بر خویش و تبار خود خبر دهم. آیا باور میکنید؟ مفسران میگویند اگر چندی که خویش و تبارش باورم که نکردن، لیکن هیچ مقابلیت نشان ندادند، بلکه از بین اینها ابو لهب که عمک پیغمبر بود از جای خود میگه راست شد و گفت: تبا لک یا محمد، هلاک شوی تو ای محمد. الهذا جمعتنا هذا اليوم، همین فیراد تو، همین ساعتهای جمع کردن تو با همین مقصد بود؟ بعضی مفسران میگوید سنگ را هم حواله کردند. این اولین اذیت و اولین سرزنش پیغمبر خدا از طرف کی بود؟ از طرف عمکش ابو لهب بود. این سوره مبارکه را تبت هم میگویند مفسرها، سوره مسد هم میگویند، سوره لهب هم میگویند. ابو لهب از همان رو سر کرده پیوسته در آزار محمد بود صلی الله علیه و سلم. ابو طارق محاربی هم در تفسیر میگوید روز در بازار ذوالمجاز بودم، یک جوان را دیدم خیلی زیبا بود. مردم را میگفت که اگر کسی که بگوید لا اله الا الله محمد رسول الله وی وارد جنت میشود. و از پس او نگاه کردم یک مردی خیلی درشت رو بود و درشت سخن بود، با سنگ از پس این جوان میزد و میگفت که سخن این دروغ است، این باور نکنید. من از صاحبان بازار پرسیدم این جوان کیست و این پیرمرد کیست؟ گفتند این محمد است که دعوای پیغمبری دارد و این عمک محمد ابو لهب است که وی را تکذیب میکند که محمد دروغ میگوید. همین ابو لهب این وقتی که جواب رسول اکرم را با این جواب داد که هلاک شوی تو ای محمد و سنگ پرتاب، خداوند همین سوره را چیکار کرد؟ نازل کرد. تبت یدا ابی لهب و تب، هلاک باد هر دو دست ابو لهب و هلاک شد. هر دو دست، مفسران میگویند مقصد از هر دو دست این همون جنس ابو لهب در نظر است، یعنی هلاک باد ابو لهب که عاقبت هلاک شد. تبت یدا ابی لهب و تب ما اغنى عنه ماله و ما کسب. این ابو لهب مفسران میگن خیلی آدم ثروتمند بود، بسیار آدم بدولت بود. Абу Лаҳаб ин куньяташ аст, худаш Абдулуззо ном дошт, куньяташ ибни Утайба буд. Ина Абдулуззо, Уззо гуфта як бута меган, ҳамин ҳайкалҳое ки дар мо ва шумост, ҳамон ҳайкалҳо дар он замонҳо буд ки худашро ин Абдулуззо гузошт, ба маъное ки яъне бандаи Уззо ҳастам, ман бандаи ҳамон бут ҳастам. Абу Лаҳаб аз хотири он мегуфтанд ки мега чеҳраш бисёр сурх буд, чашмҳош сурх буд. Дар арабҳо ҳам оташи шуълавара лаҳаб мегӯянд, яъне чеҳраи сурх ки дошт, бо ин маъно куньяча Абу Лаҳаб гузоштанд. Таббат яда аби лаҳаби ва таб ма ағна анҳу малуҳу ва ма касаб. Муфассирон мегӯянд бисёр ба давлат ки буд такя кард ки ҳамин давлату ҳамин савлати ман мара наҷот медиҳад, ҳар мушкилоте ки ба сари ман биёяд бо ин пул метавонам ки ман аз мушкилот чикор кунам, хориҷ шавам. Лекин Худо мегӯяд ки ин молу сарвати Абу Лаҳаб ба Абу Лаҳаб ҳеҷ фоидае наовард. Албатта ин ба як Абу Лаҳаби танҳо не, балки ба тамоми он сарватмандҳое ки мағрур мешаванд, пул доранд, мол доранд, اونا هم اگر مغروری را پیشه خود کنند، خداشناسی را یک طرف بگذارند، فکر کنند که همین پول مرا در دنیا و در آخرت سربلند میکند، نه، این خطا است. ما اغنى عنه ماله و ما کسب سیصلی نارا ذات لهب. خدا میگه زود است که این ابو لهب در آتش شعله‌ور داخل میشود. سیصلی نارا ذات لهب و امرأته حمالة الحطب فی جیدها حبل من مسد. خداوند میگوید که زن این ابو لهب ام جمیل بود، این دختر حرب و خواهر ابو سفیان بود. این میگه کارش چی بود؟ کارش فقط هیزم چینی بود. هیزم که به منزله که خار میچین و شبها می آورد و از نزد دروازه محمد تا مسجد اون خارها را میپرداخت تا که پیغمبر خدا بالای این خارها حرکت کند و مسجد بیاید آزار بکشد. کار ام جمیل زن ابو لهب این بود، یعنی زن و شوهر هر دو شب و روز در پی آزار رسول اکرم بود. فی جیدها حبل من مسد. و همین زن ابو لهب خداوند میگه در گردنش یک گردنبند داشت از لیف، از لیف خرما. سه فرزند داشتند، عتیبه، عتبه و معتب. دو بچه همین ابو لهب داماد محمد بودند. دو بچه همین ابو لهب، یکی عتیبه، دیگرش عتب. عتیب، عتیبش ام گلسوم گرفتگی بود و عتبش باشد رقیه را در نکاح خودش داشت. وقتی که این سوره نازل شد و رسول اکرم این سوره را در بین مردم که زمزمه کردن خواندن، چی ابو لهب و چی زن او ام جمیله به نهایت غمگین شدند و به نهایت یک غضب کلانی در آنها پیدا شد. و ابو لهب گفت، عتیبه گفت و عتبه گفت، شما فرزندان من هستید، امروز دیدین که محمد برای من چی میگوید. اگر شما بخواهید که بین ما و شما پدری و فرزندی ما و شما بریده نشود، دخترهای محمد را طلاق کنید. میگوید این عتیبه‌اش بسیار بدبخت بود و میگد ام گلسوم پیش پیش انداخت و به خانه محمد آمد تا که دختر رسول اکرم را طلاق دهد. آمد میگد نزد رسول اکرم و آیت اذا نجم هوا را انکار کرد و گفت این سوره هایی که به تو می آید همه اینا باطل هستند، همه این سحر هستند، همه این جادو هستند و این دختری که داری گلسوم، این ما از همین روز اعتبارا طلاقش کردم. و با این میگه اکتفا نکرد، مفسرای قرآن میگه دو چیکار کرد، بلکه میگه در دهان خودش میگه یک مقدار توفی را جمع کرد و به بالای پیغمبر خدا میگه توف انداخت. مفسرای قرآن میگوید که این توف غلیظ این بدبخت میگه به چهره پیغمبر نرسید، نرسید، لکن این اعمال زشت، این عمل زشت میگه از این عتیبه صادر شد. در اصل کسی که نداند که این پیغمبر خدا کیست، چی میداند که این در نزد خدا چی قدر دارد، چی قیمت دارد، چی میداند که روز قیامت یگانه نفری هست که بیرق شفاعت در دست او داده می شود. نداند هیچ سنگ قدر گوهر، حضرت مولوی میگوید نداند هیچ سنگ قدر گوهر، کجا ظلمت شناسد قدر انور. سنگ از سنگ گوهر چی درک دارد؟ تاریکی از روشنی چی درک دارد؟ نداند هیچ سنگ قدر گوهر، نداند قدر ظلمت قدر انور. به بیدردان ز درد دل چی گویی، شکر از حاصل خنجر چی جویی. عاقبت میگه توف کردن و پس گشتن. رسول اکرم بسیار غضبناک شدند و میگه دست برداشتن، گفتند اللهم سلط علیه کلبا من کلابک. پروردگارا اگر من در نزد تو یک ذره قدر داشته باشم، با این مرد غلیظ، با این مرد بدکار، خدایا سگ از سگهای دربار خودت را مسلط بگردان. یک دعای بد در حقش کردند و همان روز میگد این عتیبه با همراه پدر خود ابولهب به سوی دولت سوریه میگد سفر داشتند با نیت تجارت. و عتیبه میگد سخن پیغمبر را به پدرشان رسانیدند. پدرش گفت من از دعای بد این میترسم. وقتی به یک بیابان رسیدند، در حال میگه عسکر زیاد جمع کردند و در اطراف همین بچهش میگه خواباندند، شترها را جمع کردند. گفتند که شاید که همین دعای محمد تأثیر کند، شاید یگان زلل بر همین فرزند من برسد. میگه یک قسم شب گذشته بود که یک مفسرای قرآن میگوید شعر میگه از شعرهای خدا میگه بالای اشترها حرکت میکرد، اشتر میگه در جای خودش قرار بود، دم نمیزد، بو میکشید، بو میکشید، هر نفر بو میکشید. میگه به ناگاه همون راست عتیبه آمد، همون کسی که به چهره پیغمبر توف انداخته بودند، و میگه زمانی میگه هجوم به بالای او کردن و او را دراندن و نابود شدند. البته هر کسی که با دوستان خدا، با پیغمبرهای خدا، با دین خدا وقتی که مقابلیت نشان میدهد، عاقبتش همین است. این گونه آزارها از جانب ابولهب و پیغمبر خدا رسید. حتی وفات چه مفسران میگویند که وقتی که میگد شکست جنگ بدر به گوش ابولهب رسید که در جنگ بدر این مشرکان عرب شکست خوردن، بسیار غمگین شد میگد و به کسلی آبله میگد گرفتار شدند. این کسله میگد چنان کسلی بود که هیچ کس با او باید نزدیک نشود، یعنی سرایت کننده بود. 7 روز میگه در همون خانه خودش باقی ماند. عاقبت طبیب ها گفتند که به این نزدیک نشوین که در وجود همه شما این کسل میگذرد. و از دور میگه با واسطه همین چوب های دراز تیله کرده میگه از مکه مکرمه بیرونش کردند و یک چاه کندن، در همون چاه پرتافتن و بالاش خاک پرتافتن. همچنان میگه این دشمنی خدا از دنیا گذشتن. این یک طریق مختصر همین تفسیر سوره مسد است. السلام علیکم داملای خوب و مهربان. داملای عزیز، از شما و از همه داملاها بخشش میخواهم و سوالی دارم و التماس این را خوانید، زیرا جوابش برای چندین نفر لازم است و مورد بحث قرار دارد. آیا برای داملا داشتن تلفن دستی و ماشین خارجی درست است؟ کدام برادری البته همون تلفن ما را دیده است، همین سوال کرده است که برای داملا تلفن دستی و های ماشین خارجیش که نیست، ماشین خارجی داشتن درست است یا نه؟ پیغمبر خدا میگوید قال رسول الله صلی الله علیه و سلم احسنوا لباسکم و اصلحوا رحالکم. پیغمبر خدا میگوید اگر در شما шароити нав кардани либос бошад, либосҳотонро нав кунед. Агар дар шумо шароити нав кардани чизҳои савора бошад, чизҳои саворатонро рангобаранг кунед. Ин ҳадис пайғамбари худост. Аз ин хотир маънои ӯро надорад ки вақте ки одам мулло шуд, бояд ки аз тамоми ин телефону мошину либоси зебо маҳрум бошад. Не, балки ин ин хос барои ҳамаи мо шумост, ки кадоми мо шумо агар зарраи шароити либоси нав кардан дорем ё мисол харидани ягон савора дошта бошем, бояд ки савораи навам харем, либоси навам бипӯшем. Ино ягон ҷои айб, ҷои гуноҳш нест. Барои ҳамин ин ақидае ки бояд ки мисол домулло аз инҳо маҳрум бошад, ино ақидаҳои ғалат ҳастанд. Агар мисол барои домулло ки ҷоиз набошад, барои шумо ҳам ҷоиз нест. Домулло мисол хоса ягон ҷинсаш аз ягон оташу аз ягон мисол бигем аз ягон моддаи дигар нест, инам инсон ҳастанд. Барои ҳамин он чизҳое ки дар давраҳои пайғамбар буданд, онҳоро дар ин замонаи мо шумо истифода кардан надорад, шароиташ нест, маънӣ надорад. Дар давраҳои пайғамбари худо мегӯяд, яъне чунон шахсоне буданд ки ҳамин пӯстакҳое ки мо шумо дар зери по мепартоем, ҳаминҳо либосшон буд. Кани кадоми шумо ҳамона пӯшида метавонед? Наметавонед. Дар давраҳои ҳатто пайғамбари худо асп доштанд. Ҳамон рӯз беҳтарини чизи савора асп буд. Пайғамбари худо асп доштанд, аспа савор мешиданд. Агар ман фикр мекунам ки ҳамин мошинҳои беҳтарине ки алҳол ҳаст, ҳаминҳо дар замонҳои пайғамбар мешуд, ҳар оина пайғамбар дар ҳаминҳо савор мешуд. Ин гуноҳе нест. Пайғамбари худо вақте ки агар дар як мошини беҳтарин бинишинад, ин ҷои гуноҳш нест охир. Ё мо шумо беҳтарини либоса бипӯшем, фақат беҳтарини либос пӯшидану телефон доштану мошин доштан сабаби такаббурию мағрурӣ мо шумо нашавад. Ман мошин дорам, ман телефон дорам гуфтаву баъд сара баланд кунему дигар ягон одама саломам надиҳему парвои ҳеҷ кас накунем, инш дар назди худованд хуб нест. Бозами ин қадар неъматҳои дошта бояд ки боз чӣ бошем? Одами оддӣ бошем, хоксор бошем, бо ҳама муомилаи хуб дошта бошем. Ассалому алайкум, домлои ширин сухан. Дар маҳаллаи мо як мулло имом буд. Ӯ ба мо фаҳмонда буд ки намозро қазо хондан гунаҳгор аст. Албатта дар мазҳаби Абу Ҳанифа хондани намози қазо ин воҷиб аст. Дар мо шумо агар намозҳои қазо бошад, яъне намозҳои қазо дорем, мо ба ҳеҷ мулло кор надорем. Кадом мулло қазора ин кор мекунад, фарша ин кор мекунад, мо ба ҳеҷ кас коре надорем. Лекин кадоми шумо агар мехоҳем ки масъалаи асли Абу Ҳанифаро ба шумо огоҳ кунанд, марҳамат ба мо муроҷиат кунед. Зеро алҳамдулиллоҳ имрӯз дар назди мо тамоми он фиқҳи ҳанафӣ ки иборат сар ба сар ояти Қуръону аҳодисҳои пайғамбар аст мавҷуд аст. Битонем ки мисол муроҷиат кунем. Намози қазоро агар шумо нахонед, шумо дар назди худо гунаҳгор ҳастед. Намозҳои қазотонро бихонед. Ибодат аст. Ибодат кардан чӣ ҷои гунаҳгорӣ дорад? Ҳолон ки пайғамбари худоро ҷанги ҳандақа агар ҳамун мулло медонист, 4 намоза пайғамбари худо қазо кардан, яке намози аср буд, намози шом буд, намози хуфтан буд, витр буд. Лекин чикор кардан? Ин ҳадиси пайғамбари худост ки ровиш Ибни Масъуд аст. Кана нисфа лайл. Ибни Масъуд мегӯяд ними шаб шуд. Фақома Расулуллоҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам. Пайғамбар аз ҷои худ хестанд. Фабадаа биддуҳри фасаллаҳа сумма аласр сумма алмағриб сумма алишо. Пайғамбари худо хестанд ва аввалан аз намози пешин сар карданд. Намози пешина хонданд, намози асра хонданд, намози хуфтана шом хуфтана хонданд, баъдан намози витра хонданд. Агар лозим ки намешуд намози қазо мегуфтанд, хайр тамом худо бахшидаш. Ё дар лайлату таърис ҳам пайғамбари худо намози бомдода як бо ҳамроҳӣ ҳам суннату ҳам фарзш хонданд. Барои ҳамин кадоме ки шумо агар намозҳои қазо дошта бошед, намозҳои қазоро бихонед. Ба меди фатво ҳеҷ кас нашед. Ассалому алайкум домлаи азиз. Савол: дар намозҳои вақтӣ баъд аз сураи Фотиҳа 2 ё 3 ё аз ин зиёда сура бихонӣ намоз дуруст мешавад? Агар дар як рукъат намоз чунин бихонӣ, мисол дар рукъати фарз ё суннати намози бомдод баъди сураи Фотиҳа сураи Кавсар, Кофирун, Наср ва Ихлос ва монанди инҳо хонда шавад, дуруст аст? Гунаҳгорам, дуо кунед. Яъне мақсад ин бародар ин аст ки мисол мо ва шумо алҳол намози ҷумъа мехонем 2 рукъат, баъди сураи Фотиҳаро хондан шумо метонед ки сураи Фил, алам тара кайфа фаъала раббука биасҳабил фил хонден, бо ҳамин саҷда кунед, намозтон дуруст мешавад. Яъне ба як зами сура ҳам намоз дуруст мешавад. Лекин агар шумо хоҳиштон бошад баъди сураи Наср, мисол сураи Қурайш, лиилафи қурайшин меояд, ира зам кунед. Баъди сураи Моун меояд, араайта аллази юказзибу биддин, ирам зам кунед. Яъне метавонед дар як ракат 4-5 сураро баъди сураи Фотиҳа бихонед. Ин боке надорад, залал надорад. Агар шумо ба шарте ки танҳогузор бошед ва вазнинӣ ба қавм наёяд, зеро пайғамбари Худо мегӯяд: иза амма аҳадукум аннос фалюхаффиф. Вақте ки шумо мулло шиден, пешвои мардум шуден, намози мардума хонданӣ ки шуден, фалюхаффиф, намоза сабук бихонед. فإن فيهم الصغير والكبير والضعيف وذا الحاجة. زیرا اینه که در این جمعیت شما مویسفیداست، گفت پیغمبر، کسلی هاست، آدم های سراستیمه هستند، صاحب حاجت ها هستند، از این خاطر نماز سبک بخوانید. یکی تنها گذار باشی، مرحمت، کدام چند سوره را که از پس فاتحه میخوانی، این حقی توست. السلام علیکم داملای شیرین سخن، از شما احترامانه خواهش میکنم که به سوال من جواب درست دهید. اگر نماز پیشین قضا شود، بعد از نماز عصر و پیش از نماز شام خواندنش درست است یا نه؟ التماس جواب درست دهید. یعنی بین عصر و شام فقط خواندن تحیه مسجد که اینها در نافله میدرویند، خواندن شکر وضو، خواندن 2 رکعت برای ارواحها، اینها بین عصر و شام جایز نیست، مکروه هستند. لیکن در شرح الوقایه، شرح مختصر چی میگوید؟ جایز است نماز قضایی را خواندن. نماز قضایی این حکم واجب دارد. برای همین بین عصر و شام شما میتونید که نمازهای قضایی تان بخوانید، چی همروزه باشد چی پیشینش باشد، با که ندارد. السلام علیکم داملای شیرین سخن، توی کردن ثواب است یا مولود؟ بعضا آدمان میگویند که مولود درست نیست. با سوال من جواب گردانید. معرکه کدامش که خالی از منکرات شرعی باشد همونش درست. مولود نادرست گفتگی آدم البته ناحق است، خودش نادرست است. در رسول اکرم میگوید حدیث های مبارک در کدام اسلام بهتر است ای پیغمبر خدا؟ کدام اسلام بهترین اسلام است؟ پیغمبر چی گفتند؟ افشاء السلام و اطعام الطعام. سلام آشکارا گفتن، یعنی با صدای بلند السلام علیکم، و دویم طعام دادن، اینها بهترین عملهای اسلام هستند. و در مولود دادن طعام است و از همه رکنهای خیلی مهمه که حتی پیغمبر گفتند 4 چیز جهاد در راه خداست که دوی این چی است؟ الامر بالمعروف و نهی عن المنکر. امر معروف و نهی منکر اینها جهاد هستند که در مولود این 2 امر چی می شود؟ اجرا می شود. این چی جای غلطش است؟ این جای غلط نداره. لیکن توی کردن ما و شما اگر خالی از عرق نوشی باشد، خالی از رقص و بازی باشد، انشالله اونش هم هیچ زلالی ندارد. لیکن وقتی ما و شما مثال یک توده خواهر و اپا و بیگانه ها را جمع میکنیم و با آن مردهایی که مست هستند و دستها را تاو میتند، در گردن زن تو میزند، در گردن خواهر تو میزند، ин сурат мурдани туори мардак беҳтар аст. Мурдан беҳтар аст. Вақте зани ту ва хоҳари ту бо як марди маст алас рақс мекунад ва ту чашмҳоят кушода ва тамошо дорӣ, ин мардӣ нест, ин имондорӣ, ин даюсӣ аст, инаш ноҷоиз. Лекин агар бо ҳамин як мусиқӣ агар анҷом биёбад, холӣ аз ҳаром кардаҳои дигар худо бошад, боке надорад. Марҳамат, марҳамат. Ассалому алайкум домлаи азиз, ман мухлиси шумо ҳастам ва аз шумо хоҳиш дорам ба саволи ман ба пуррагӣ ҷавоб гӯед. Оё бо хона ҳаром қасам хӯрдан ба никоҳ ягон зарар дорад? Албатта. Касе мегӯяд ки хонам ҳаром, ки ман ҳамин корро накардам, дар асл кардааст, хонаш ҳаром мешавад. Ин қасам қад шумо ҳеҷ вақт қасам нахӯред, ки инам яке аз воқеъ шудани талоқҳо ҳаст. Вақте шумо агар қасам хӯрдем, дар ҳол ман ба шумо як савол дорам. Ман дар китоби васиятномаи пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи васаллам хондаам, ки дӯстдоштатарини бандаи худо бандаест, ки ин дуоро мехонад: рабби инни заламту нафси фағфир ли фаиннаҳу ла яғфиру зунуба илла анта. Мехостам инро пурратар бар ман мефаҳмондед. Бо эҳтиром, яке аз мухлисони ашаддии шумо, устоди азиз. Яъне ин дуое ҳаст, ки маънош чунин аст, ки парвардигоро, ман бар нафси худам зулм кардам ва ба ҷуз зоти ту дигар ҳеҷ кас гуноҳи маро бахшида наметавонад. Худои гуноҳи маро бибахш. Ин беҳтарини дуост. Агар кадоми мо ва шумо, худованд мегӯяд ман дуоро дӯст медорам, вақте ҳамин банда дастша паҳн мекунад, ман дӯст медорам ки дуои ӯро қабул бисозам. Аз ин хотир вақте мо паҳн мекунем дуоро, мегӯем парвардигоро, мо имрӯзҳо ҳар як сония ва ҳар як дақиқаи мо бо гуноҳ сипарӣ шуда истодааст. Худоё, бо сифати сатторӣ ва ғаффории худат гуноҳҳои моро мағфират бисоз. Ҳам дуои мо ва шуморо худо қабул месозад ва ҳам мо албатта бандаи дӯстдоштатарин ба сӯи худо мегардем. Хуш ба ҳоли он касе ки аз гуноҳҳош пушаймон мешавад ва ба сӯи худо зора ва тавалло мекунад, на мисли баъзе ҳамон калонсолҳои мо ва шумо ки 10 сола ва 20 сола пеша баъд варақ мезананд: эй роҳат доштем да, эй истироҳат доштем да. Баъд истироҳатша мефаҳмӣ ки мисол ё арақнӯшӣ буд, ё ки мисол зинокорӣ буд, ё ягон кори дигар буд. Ина истироҳаташ, ина роҳаташ. Ин маишат не, ин балки маъсият аст. Барои инҳо бояд ки оби чашм канд дар кор, ифтихор не. Ассалому алайкум домлаи азиз, дуруду раҳмат бар ҷони шумо. Аввалан кассетаҳои магнитофониро аз куҷо дастрас кунем? Суроғааш куҷост? Суроғааш бародари мо Ҷамшед назди мо нишастагӣ ҳаст. Яъне дар дасти ҳамин кас тамоми ҳамин кассетаҳои ҷумъаи мо забт, яъне бигем сабт мешавад. Хоб, ва худованд дар умру ҷони ин бародар Ҷамшеду бародармон Эраҷ, фарзанди сардори бозори калон, яъне дар ҳамин кор бисёр як саҳми калон гузоштанд. Дар ҳамин масҷидам дасти ёрӣ дароз кардагианд. Худо аввалан инҳорам умри дарозу тани сиҳат диҳад. Аз инҳо шумо метавонед ки ин кассетаҳоро дастрас кунед. Дуюм, Абуҷаҳл оё Абулаҳаб аст? Абуҷаҳл ин Абулаҳаб нест. Абуҷаҳлам мисли Абулаҳаб касе буд ки фақат ва фақат дар озори пайғамбари худо буданд. Абдураҳмон ибни Авф, ки яке аз саҳобаи машҳур аст, мегӯяд ман дар сафи ҷанг будам, дар ҷанги Бадр, ва нигоҳ кардам, дар паҳлум ду ҷавон буд, ду ҷавони бисёр, мегӯяд, сину солшон як хурд буд ва аз мардуми Мадина буданд ва ба сӯи ман муроҷиат карданд ки эй Абдураҳмон, эй амакҷон, бо ҳамин лафз мегӯяд муроҷиат кард, эй амакҷон, оё Абуҷаҳлро мешиносӣ? Абдурраҳмон мегӯяд ки албатта ман мешинохтам Абу Ҷаҳл кӣ буд, зеро мо ҳамроҳ ӯ дар Маккаи Мукаррама як ҷо зиндагӣ мекардем. Гуфтам бале мешиносам. Гуфтам барои мо нишон намедиҳӣ? Гуфтам матлаби шумо чист? Гуфтанд мо огоҳ шудем ки ин Абу Ҷаҳл пайғамбари Худоро Муҳаммадро бисёр озор медиҳад. қасам ба он зоте ки ҷони ман ва ҷони ин бародарам дар дасти ӯст, агар мо бо Абу Ҷаҳл рӯпарӯ шавем то замоне аз пеши ӯ пас намегардем ки ё кушта шавад ё кушта мешавем. Бо ин матлаб ба ин майдони ҷанг омадем. Ҳазрати Абдурраҳмон мегӯяд ман дар ҳайрат мондам ки ин қадар ҷавонҳои хурд бо ғайрат бо як Абулаҳабе ки хеле ҷасади калон дошт ва бо ӯ ҳуҷум кардан ҳар кас қудрату ғайрат надошт, барои худша бисёр мега муҳофизат мекард дар ҷанг. Нигоҳ кардам мегӯяд ки ин ду ҷавон мегӯяд вақте нишон додам ки вай болои асп савор аст, ана ҳамон Абу Ҷаҳл аст, мегӯяд нигоҳ кардам ки медавиданд ба сӯи ҳамон барои савоб. Аз ҷони ҷавонии худ чикор карданд? Гузаштанд барои хотири ислом, барои хотири ҳамин исломе ки алҳол мо ва шумо бо андак моле бо ҳамун мардуми яҳуд мефурӯшемуш, ҳамун ҷавонҳакҳо мегӯяд бо ҳамин кордҳо дар даст мегӯяд ба сӯи ҳамун Абу Ҷаҳл медавиданд. Давид мегӯяд яке аз онҳо ин Маоз ибни Умар ибн алҷамуҳ буд. Мегӯяд вақте мегӯяд рӯпарӯ шудум, нигоҳ кардам ки рӯпарӯ ҳуҷум кардани бо Абу Ҷаҳл ҳеҷ шароит надошт. Аз ин хотир мегӯяд дар пой Абу Ҷаҳл мегӯяд бо ҳамун корд задум. Баробари задан мегӯяд ки ин Абу Ҷаҳл мегӯяд он бадбахт мегӯяд аз болои асп мегӯяд дар замин зад ва ин додару мегӯяд як миқдори дига мегӯяд захмиш кард ки то ҳол намурда буд, то ҳол намурда буд, лекин қудрат дошт мегӯяд ӯ болои ҳамун замин давр мегашт. Ва фарзанди Абу Ҷаҳл Акрама ном дошт, дар паҳлӯй мегӯяд Абу Ҷаҳл буд. Ин Маоз ибни Умар мегӯяд ман аз ӯ фаромӯш кардам ва ин фарзандаш мегӯяд корда бардошт ва ба дасти рости ман зад ки дасти рости ман тамоман аз ҳамон мавзеи асосиш мегӯяд ҷудо шуд. Ҳамин замон буд мегӯяд ки нигоҳ кардем Абдуллоҳ ибни Масъуд ки хеле ғайрат дошт мегӯяд омад мегӯяд болои сари Абу Ҷаҳл қарор гирифт ва Абу Ҷаҳл мегӯяд ба ҳалокат расонид. Яъне ин Абу Ҷаҳл ин Абулаҳаб нест, балки ин шам як душмани сарсахти пайғамбари мо ва шумо буданд. Алҳамдулиллоҳ имрӯз ҳамаш дар ҳамо асфалу софилин, дар пасттарини дӯзахи Худованд аз рӯи ваъдаи Қуръон азоб доранд. Ассалому алайкум бобои ҳоҷӣ, мебахшед саволе дорам. Ман мошин харидаям. Мегӯянд ки пеш аз мошинро харидан бояд закоташро бидиҳӣ. Агар ман закоти мошинро надиҳам чӣ мешавад? Ин мошин закот надорад. Мисол касе ки мошин мехарад маънои ӯро надорад ки мошин закот дошта бошад, балки одаме ки бо давлат бошад, яъне $800 дошта бошад ба ҳисоби ҳозира, агар ҳамин $800 як сол тағйир наёбад, $800 бимонад ё $800 зиёд шавад, дар гардани ин одам фарз мешавад ки чикор кунад? Аз $800 $16 ҷудо мекунад, дар даст ягон одами мустаҳиқ фақир бурда медиҳад. Ин да савоб мегирад. Лекин ба харидани мошин ин чи аст? Дар гардани мо ва шумо закот воҷиб намешавад. Салом бобои ҳоҷӣ, савол мегӯянд ки ба духтар сари манзил рафтан мумкин нест. Ман соҳиби 7 духтар мебошам. Худованд ба ман фарзанди писар ато намекунад. Дар ин ҳолат ман аз дунё мегузарам. Фарзандони ман бояд бидонанд ки сари гӯри падарашон дар куҷо ҳаст. Оё дар ин ҳолат духтарони ман наметавонанд ки яке аз онҳо сари гӯри падарашонро бинанд ё на? Яъне ин бародармон фақат соҳиб духтар будааст ва хоҳиш ҳамин будааст ки духтарҳош болои манзили падаршон рафта дар ҳаққи падаршон дуо кунанд. Сари манзил рафтан бо ҳадиси пайғамбари Худо чӣ барои мард чӣ барои зан ҷоиз аст, чӣ барои зану чӣ барои мард ҷоиз аст. Ин ҳадис пайғамбари Худост, лекин фақат бо ҳамон либосҳои ки Худованд дар Қуръон фармоиш додааст барои занҳо, ана ҳамон либос агар дар бадани онҳо бошад, яъне сатри исломӣ дошта бошанд, метавонанд ки рафта сари гӯри падари худа зиёрат кунанд. Лекин имрӯз фикр мекунам ҳоҷат ба инам нест. Агар ҳамон духтаре ки дар мо ва шумост аз ҷониби хона бо қадри ҳамон зуррасе ки дорад, агар хайр эҳсон мекунад ё Қуръон мехонад ё дуо кунад дар ҳаққи падар бибахшад, иншоаллоҳ Худо қабулш мекунад. Инаш беҳтарини сурат аст аз оне ки мисол болои қабристон ҳамон занҳо рафта дуо ва дуруд мекунанд. Агарчанде ки дар фатво рафтани зан бо тариқи сатри исломӣ ҷоиз аст. Ассалому алайкум домлаи ширин сухан. Намозҳои суннат 4 ракат бошад, ҳамаи онҳо ба сура меоянд? Албатта ҳамин 4 раката намозҳое ки суннат ҳастанд, ҳар чорш ба сура ҳаст. Фақат 4 ракат фарз, дуташ ба сура ва дуташ бесура аст. Агар шумо сунната ҳар чоршда дар яке аз инҳост агар зами сура накунед, намози шумо фосид аст, аз сар бихонед намоза. Намозҳои суннат бесура намешавад. Ассалому алайкум домлаи азиз. Оби шаҳват чанд хел мешавад? Бо кадоми он ҳаромат мекунад ва кадоми он бенамоз мекунад? Илтимос бо саволи ман хуб ҷавоб диҳед. Албатта обҳо манӣ мешаванд, мадӣ мешаванд, мазӣ мешаванд. Ба баромадани оби манӣ ки ин дар ҳолати мисол шаҳват аст, ки вақте мисол мард бо зани худ хонадорӣ мекунад, ҳамон оби манӣ хориҷ мешавад ки баъди хориҷ шудани ӯ ғусл воҷиб мешавад. Агар ҳамин оби манӣ аз ҳисоби аз як баландӣ мега ба поён, мисол вақте одам меафтад ё ин ки як бори вазбина дар пушт бор кунад, гоҳ ҳамин оби манӣ ҳам хориҷ мешавад. Ба сабаби ин мегӯяд ғусл воҷиб намешавад. Фақат ғусл ба баромадани оби манӣ дар ҳолати шаҳват баромада бошад, ин сурата ғусл воҷиб мешавад. Лекин маддиву мазиш бисёртар баъди пешоб кардан мисол берун мешавад ки инҳо чи аст? Инҳо шиканандаи таҳорат ҳастанд. Агар дар ҳолати мисол таҳорат доштиву ҳамин маззиву маддӣ баромад, ин суратам таҳорати туро мешиканад. Ва инҳо чи ҳастанд? Ҳамаш бенамоз ҳастанд. Ҳамаш дар бадани шумо ки агар афтид, бадани шуморо бенамоз мекунанд. Бояд ки шумо онҳоро шуста тоза кунед. Ассалому алайкум домлаи ширин сухан. Оё одами девонаро дар қиёмат пурсиш мекунанд ё на? На, пурсиш намекунанд. Одаме ки агар умран тамоман аз модарзод то ба охири ҳаёт девона бошад, инҳоро дар рӯзи қиёмат инҳо мукаллаф нестанд. Аз ин хотир инҳоро дар рӯзи қиёмат ҳеҷ саволу ҷавобе намекунанд. Ассалому алайкум домлаи азиз. Дар масҷиде ки намози ҷумъа хонда намешавад, намози идро хондан мумкин аст? Масҷиди мо 5 вақта аст ва дар он ҷо намози идро мехонем. На, ҷоиз намешавад. Дар намози ҷумъа фақат намози ид бихонем. Дар намозҳои 5 вақта, намозҳои ҷумъаву мисол намозҳои ида фақат мешавад ки ба қарори муфтиёт, агар шумо мисол дастур дошта бошед, иҷозатнома дошта бошед, метавонед ки бихонед. Ин тари аз пеши худ хонда наметавонед. Ассалому алайкум домлаи муҳтарам ҳоҷи Мирзо. Аз шумо хоҳиш мекунам ки ба саволи ман ҷавоб диҳед. Мо ҳар рӯз шоҳиди он мешавем ки дар мошинаҳои сабукрав кассетаҳои амри маъруф ва тиловатҳои ояти каломи раббониро гӯш мекунанд. Ва оё мо аксарияти мардум ки аз саҷдаи тиловат бихабарем, масалан дар сураи Иқра ҷои саҷдаи тиловат дорад, мо чӣ кор кунем? Аз шумо ҳоҷи муҳтарам хоҳиш мекунам ки дар ҳамин масъала рӯшанӣ андозед. Яъне саҷдаи тиловат дар асл мисол мардуми мо ва шумо дарак надорад, дар 14 ҷои Қуръон саҷдаи тиловат аст. Яъне вақте ки ҳамин 14 ҷои Қуръон саҷдаи тиловат дорад, вақте ҳамин оятҳо тиловат мешаванд, бояд ки мо чӣ кор кунем? Баъди шунидани ҳамин ояти саҷдаи тиловат, яъне ояти бигем ҳамон саҷда, бояд ки 2 саҷдаро анҷом диҳем. Аз ин хотир дар мошинҳо вақте ки кассетаҳоро ки гӯш мекунед, масалан сураи Иқрада ояти саҷда аст, ба шунидани кассета саҷда воҷиб намешавад. Фаҳмидин? Ба шунидани аз кассета агар ояти саҷда хонда шавад, ин да воҷиб намешавад. Фақат дар ҳолате ки аз одами ҳамин табгим зинда дар пеш шуд ё дар дохили намоз бошад, ояти саҷдаро хонд, барои одами хориҷи намозам воҷиб мешавад. Саволҳоро мухтасаран ҷавоб мегӯем, барое ки савол хеле зиёд аст, чӣ дар хона ва чӣ дар пеши мо. Ассалому алайкум, домлои азиз. Модари ман синаш ба 45 расидааст, аммо намоз намехонад. Ман модарамро мегӯям, ки намоз хон, ӯ мегӯяд, ки сураҳоро аз ёд карда наметавонам. Агар рафтаро дар назди дафтарро дар ҷои намоз монаду аз рӯи дафтар хонад, намозаш дуруст аст ё на? Ва агар соф нахонад, намози хондаи худи ман, ки писари ӯ ҳастам, дар назди Худованд қабул ва дар номаи аъмолам навишта мешавад ё не? Илтимос, домлои азиз, ҷавоби дурусте диҳед. Яъне намози шахсе ки модараш, падараш намоз намехонад, фарзанди намозхона намозаш албатта дар номаи аъмолаш савобаш нависонда мешавад ва ҳамчун намозхон дар пеши Худованд маҳшар, яъне маҳшур мегардад. Яъне ин намоз хондани мо ва шумо ба намоз хондани падару модар ҳеҷ дахолате надорад. Аз ин хотир вақте ки дафтара агар бигзорад дар пеш аз болои ӯ намоз хонда битонад, инам ҷоиз аст. Яъне ҷоиз аст, ки дар пеш дафтар монда ва намоз хонад, аз ӯе ки намоз намехонад. Ин албатта савобаш зиёдтар аст. Ассалому алайкум, ҳоҷи Мирзо. Рӯзе мешавад, ки ман аз кор дер меоям. То намози шом наздик шуд, оби гарм нест. То об гарм мекунам, вақти намоз мегзарад. Бо оби хунук дуруст аст? Баъзе рӯз мешавад, албатта дуруст аст. Ба оби хунук ҳам шумо таҳорат карда метавонед, лекин дар ҳолати оби хунука истифодаш дуруст намешавад, ки агар шумо мариз шавед. Аз ҳисоби оби хунук агар дар вуҷуди шумо залалу нуқсон пайдо шавад, ин сурат оби хунука тарк кунену таяммум карда намоз бихонед. Агар шароити оби гарм қатъи мисол ягон залал дар вуҷуди шумо пайдо нашавад, баъд ба оби гарм чӣ кор мекунед? Таҳорат мекунед, намоз хондан мегиред. Ассалому алайкум, домлои ширин сухан. Бо ҳамин саволи ман ҷавоб гардонед. Мегӯянд, ки дар хона сурат гирифтан убол аст, рост аст ё дурӯғ? Даҳҳо бор мо таъкид кардем, ки сурат гирифтан агар беузр бошад, яъне на барои мисол паспорту, на барои шаҳодатномаву, на як мисол қасди сафару дигари дигар, инҳо ҳолатҳои зарурат ҳастанд. Агар дар ин ҳолатҳо шумо сурат бигирем, боке надорад. Лекин инш рафиқ май, инш мисол талаба май гуфта қатъи ино сурат мегирем, инш дар назди Худованд шумо гунаҳгор мешед. Зеро ки як худаш як исроф аст, ҳеҷ маъне ҳам надорад. На дар хона сурат бигиред, на дар беруни хона сурат бигиред, на дар хонаҳотон суратҳоро кашол кунед. Имрӯз хонаи ҳамин кадом мусалмоне ки медрои ҳозир, албатта сурат ҳаст. Тамоми намуди сурат чӣ дар ҳамомҳои мо ва шумо, чӣ дар парраҳои деволи мо ва шумо кашол ҳастанд. Имрӯз ира иктифо накарданд бо баъзе мисол ҷавонҳое ки аллакай соҳиби давлат шиданд, рафта мисол дар шаҳрҳои бо аз кулоби мо ва шумо берун дар қолинҳо ҳамун суратҳоро мисол мезананд, гирифта меоранд. Ин чӣ маъне дорад охир? Ҳеҷ маъне надорад. Саволи охирона мехонем, вақт аст. Ассалому алайкум, домлои ширин сухан. Худованд илми шуморо аз инам дида зиёдтар гардонад. Ман якчанд савол дорам, илтимос ба пуррагӣ ҷавоб гӯед. Даюс чист ва кадом намуд одамҳоро даюс гуфтан мумкин аст? Вақте ки одам аз дунё мегзарад, табақ мегардонанд. Ин кор дар ислом аст ё на? Зеро аксари одамони мурдаро дар ҳамин вақт мегӯянд, ки пул биёр, модарат, падарат ё бародаратро обрӯ кунӣ. Яъне даюс мо ба шумо хабар додем, даюс ки ҳаст? Касе ки ғайрат дар хонаи худаш надорад. Яъне вақте ки суханаш дар занаш намегзарад, дар духтараш намегзарад, ина даюс мегӯянд дар ислом. Лекин одаме ки мисол табақ мегардонем, мисол давра мекунем, дар асл мисол инҳо на дар оятанд, на дар аҳодисҳои пайғамбар аст, ки мо шумо давра мекунем барои мурдаҳо. Лекин барои мурдаҳо фақат дар масъалаҳо ҳамин зикр мешавад, ки ҳар як намозе ки аз ҳамун инсон дар ҳолате ки яъне дигар қудрати хонданаш надошт, аз ӯ агар фавт шида бошад, миқдори 2 кило гандум барои ҳар як намозаш ҷидо мекунем, як одами мустаҳиқа метем. Худованд ба сабаби ҳамун 2 кило гандуми додагӣ ҳамон намоза аз банда мебахшад. Лекин дар ҳолати он банда қазо карда бошад, ки дигар дар ҳолати худаш нест, яъне дигар ҳуш надорад, ҷонаш ҳаст, лекин тамоман дар ихтиёри худаш нест. Ин ҳолатда чӣ кор карда метавонем? Ин ҳолатда метавонем ки дар ҳар як намоз, мумкин 5 намоз, мумкин 10 намоз, агар ҳамун одам дар ҳолати беҳушӣ бошад, ҷамъ мекунем, ҳар як намоз шад 2 кило гандум дар даст як одами мустаҳиқ метем, халос. Ине ки мисол бахшидам қабул кардӣ, бахшидем қабул кардӣ, хайнам мегемш, ҳеҷ маъне надорад. Ҳатто мисол мегем як одаме ки дар умраш намоз нахондааст, мегем баъзеро қазо кардааст ва баъзеро адо кардааст. Дар асл мо дурӯғ гуфтесем, вай адо накардааст. Акнун ки нидои пурсадои ирҷиӣ ило раббики розията марзия ба гӯши ин бечора расидааст, ба сабаби мавт аз адои он оҷиз омадааст. Аз ин хотир ино аз ислом нестанд. Касе ки агар дар ҳаққи падару модараш мехоҳад ки мисол фидияи савму салот диҳад, ин аст ки агар ҳам падараш дар ҳолатҳои беморие ки дар ихтиёри худаш набуд намоза тарк карда бошад, ана ин ҳолатда мо ҳисоб мекунем 2 кило гандум сари ҳар як намозиш медиҳем, иншоаллоҳ Худованд он намозҳоро мебахшад. Ассалому алайкум довлои муҳтарам, аз шумо аввал бахшиш ва баъдан пурсиш. Ман 5 сол шуд ки нашъа мекашам, лекин 5 вақта намозро мехонам, оё раво ҳаст ё на? Бо ҳаминро мефаҳмондем. Албатта мисол вақте ки инсоне ки намоз мехонад боз наша мекашад, намоз мехонад арақ менӯшад, намоз мехонад зино мекунад, ин маънои чиро дорад? Ин маънои масхара кардан бо дини Худост, масхара кардан аст. Аз ин хотир инҳо дар назди Худо ин намоз ва ин ибодаташ ҳеҷ қадр қимат надорад. Инҳо дар назди Худо қабулам намешавад. Намозе касари сидқу сафо нест, агар дар Каъба бигзорӣ раво нест. Ҳамин намозе ки агар ай сидқ набошад, намозе ки аз покизагиву аз таҳти дил набошад, агар шоир мегӯяд дар Каъба ки бихонаш, Худо қабулаш намекунад. Аз ин хотир касе ки намоз мехонад, касе ки роҳи ислома барои худаш ихтиёр кардааст, бо тамоми он чизе ки аз ин гар ту мехоҳӣ мусалмон зистан, нест мумкин ҷуз ба Қуръон зистан. Агар мефорад ҳамин унвони мусалмониро, чӣ дар дунё тура мусалмон мегӯянд, чӣ дар охират, чикор кун? Аз ҳамин қонуни Қуръон берун нашав. Қуръон нашарам ҳаром гуфтааст, арақам ҳаром гуфтааст, зинорам ҳаром гуфтааст. Аз ин хотир вақте ту дар ҳароми Худо медроӣ, боз ибодат мекунӣ, ин ҳеҷ маъне надорад. Инҷа 2 савол ба фикрам бисёр баҳсталабанд. Иншоаллоҳ инҳоро дар боби тақдир як бародар савол кардааст. Инҷа 2 кас савол додан дар боби тақдир. Иншоаллоҳ хай баъдан ин саволҳоро мехонем ва боби тақдирро бо шумо баҳс мекунем. Саволи охиронро мехонем. Ассалому алайкум бобои домло, савол: барои чӣ қуръонҳо аз якдигар аз ташдид, зер, забар фарқ мекунанд? Ман қуръонро мехонам, дар якташ ман яшаъу ва дар дигараш ман яшаъу, ман яшаъу ва ман яшаъу навиштааст. Оё кадом инҳо дурустанд? Қуръонҳо ғалат нестанд, қуръонҳо дурустанд, лекин фаҳмиши ҳамин бародар худаш ғалат аст. Ҳамин бародаре ки мисол мегӯяд дар якташ ман яшаъу, дар яктаи дигараш ман яшаъу омадааст. Дар асл барои қуръона хондан бояд таҷвид хондан дар кор. Агар кадоми шумо таҷвид намехонед, яъне таҷвид ягона китобе ҳаст ки шуморо роҳи дурусти қуръона нишон медиҳад. Ҳамин ман яшаъу, ҳамин ҷа ҳамин нун барои чӣ ман яшаъу мешавад? Барои 4 ҳарфе аст: ёву миму нуну вов. Баъди нуни сокин агар ҳаминҳо омаданд, ҳар оина нун партофта мешавад ва дар ин ҳарфҳо дохил карда мешавад. Яъне ман яшаъу, дурусташ ман яшаъу мешавад. Агар ту таҷвид мехондӣ, ин савол албатта аз мо намекардӣ. Барои ҳамин Қуръон инаш аз инаш фарқ дорад. Ҳамин суханҳоро партоем. Ҳамин дар мардуми кулоби мо ва шумост ки на ин китоб ин хел мегӯяд, ин китоб ин хел мегӯяд. На, китобҳо ҳама дуруст, ҳама саҳеҳ, магар мардум худаш ғалат ҳастанд, мардум худаш намефаҳмад. Бобои ҳоҷӣ, илтимос як ҷумъаро дар бораи чӣ гунагӣ азоби гур ва пули сирот و سوالهای منکر و نکیر نقل میکردید، ممکن تسلای دل من زیادتر و خوبتر میشد. ما در این بابا صحبت داشتیم. میگویند که حضرت امام مسکرجان پسر حضرت علی است. آیا این درست است یا نه؟ برای ما و شما بودن همین حضرت عسکری است، مسکری است، همینا را فهمیدن هیچ حاجت نیست. بچه علی است یا بچه حضرت عثمان است، چی لازم ما و شما ده؟ اگر چند که را مسکری جان نمیگن، عسکری جان میگویند. اینا مرقدشون در اینجا نیست، نه اینش نه مثال حضرت سلطانش. اینا در جنگ حضرت علی کشته شدگیان. وقتی با معاویه جنگ میکنن، همین حضرت سلطان ویس قرنی در همون جنگ کشته میشود از پشت حضرت علی. اینا مرقداشون نیست، با حدیث های صحیح هست. برای همین ایرا عسکری جان میگن که نبرای حضرت علی هست، لیکن دانستنش با ما و شما هیچ شرطی ندارد. بارانی که روز قیامت میبارد میگویند که مثل نطفه بر این است. این نطفه چیست و باران چگونه میریزد؟ ما اینا را صحبت کرده بودیم که این یکی از نشانه های قیامت است که تمام مردم وقتی که از دنیا میگذرند، یعنی دنیا که وقتی تمام میشود، خداوند از آسمان 40 روز آب منی میبارد. همین آب منی نطفه که از مرد جدا میشود، همین خداوند مثل بارش میریزد که اینها در تمام استخوان و جسدی که در زمین هست تاثیر میکند و از همین نما یافته چیکار میکنند؟ میسبزند و نزد خدا حاضر میشوند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. پروردگارا ثواب و اجرهای این موعظه را در نامه اعمال این جمعیت ما خدایا کتابت بفرمایی و این برادرهایی که ما را سوال کردند و سبب نگاه کردن به کتابها شد، خدایا همه اینها را عمر دراز و تن صحت و خاطر جمع نصیب بگرداند. و برادرانی که اینجا خیر احسانها کردند، هر مراد و هر مطلوبی که در دل دارند، خدایا برآورده خیر بگردانی. آمین یا رب العالمین. اینجا اینجا یک چند برادرها یاردمها کردن، اینها را یک در حقشون دعا میکنیم، بعدا انشالله نماز میخونیم. برادر الهام و عبیدالله یک مبلغ کلان برای ما یک شرح مثنوی آوردن و برادرها دو کس از این محله ما و شما، شیروگن و ظفر، که تعمیر همین طهارتخانه را آبهای گرم و خنکش انجام دادن، یعنی کشیدن تربه را همه را، خدا را شکر اینش هم انجام یافت. و دو برادر دیگر داریم در همین جمعیت نشسته ما هستند، اینها همون تنکه های تار طهارتخانه را همش مبلغش دادند که قریب 60 دانه می رود که با اگر حساب کنیم $500 می شود. این آورده در دست ما دادند که بالای همون را تنکه بگیریم. و یک برادرمان که بابا نظر، برادر حاجی تورعلی، یعنی یک دینامیک آوردن، باز $200 دیگر بالایی دادن که برای همین تعمیر همون طهارتخانه. و اینجا برادر که میبلا و برادرمان استاد سلطانم یک مقدار تروبا آوردن برای همون طهارتخانه. و الحال بابای گریزم از این محله ما و شما گذشته است، 50 سامانی برای یاردم مسجد روان کردن که در حق همه اینها یک جای دعا میکنیم. خدای مهربان برادرانی که سهم خودشان گذرانیدن با امید دعای همه ما و شما، خدایا همش عمر دراز و تن صحت و خدای دولتشون باز هم زیاده بگردانی، فرزندهاشون خدایا در پناه رحمت خود نگه بداری. هر مراد و مطلوب های نیکی که دارن خدای مهربان به حرمت این روز جمعه برآورده بگردانی. اللهم اعنا على ذکرک و شکرک و حسن عبادتک برحمتک یا ارحم الراحمین. البته هر روز ما حاضر هر روز ما همین مسئله طهارتخانه را میخوانیم، همین آدما را میخوانیم. شاید بعضیا فکر کنند اینقدر آدم آمد، این قسم داد، گفته دیگر دیگر. باور کنین کاری ساختمان خیلی کدامیت که کردگین اینجا ما خدا را شکر که بگیم یک شورای کلانیم، اینجا یک طاقه به من نیست، اینجا وکیل همین محله هست و اینجا برادرها در